дӯстони азиз, мо имрӯз ош кардем, оши бо нахуд. аз аввал то ба охири ролик тамошо кунед. кадбонҳои зебои мо, як бори дигар салом алейкум. ҳозир мо ба тайёр кардани оши бегӯшти нахудин сар мекунем. барои ин ба мо сабзӣ, пиёз ва як қутӣ агар ки дошта бошед, нахудро шаб тар кардагӣ бошед, боз хубтар аст. Як қутӣ нахуде ки инҷо мефурӯшанд, консерва кардагӣ борин, камтар намак дорад, аз ана ҳамин ман истифода мебарам. акнун мо сабзиро майда мекунем, пиёзро ҳам майда карда мегузорем. метавонед ду сир пиёзро ҳам гиред, яъне чеснок. кадбонҳои зебош мо чеснок андозе ба мазза меша оштон. ду дона чеснок гирифтам, пиёзро реза кардам, рафтем. акнун пиёзро бирён мекунем. пиёзро бирён мекунем дӯстои азиз. ва пиёз кам мекунем вақте ки гӯшт бегӯшт бошад. якта чеснокро ба андозе, як киса вақти дам андозед. бисёр ба мазза меша ош. дӯстои азиз, акнун ними сабзиро меандозем. сабзи бисёртар бошад, бо ба маззатар мешавад. нимашро мерезем, ними дигарашро бартар. дӯстони азиз, ин ширбаки мо шуд. аввалаш акнун сабзи боқимондаро мерезем. сабзи боқимондаро акнун обам доктан лозим аст. вақте ки об меандозем, мурчу зира меандозем, намакро камтар бартар. ҳозир бо як косаи дигар об илова мекунем. нахудро меандозем. нахуде ки мо аллакай харидагӣ ҳастем, мисли таркадагӣ, яъне камтар салёни ҳаст. ҳои азиз, агар ки нахуди таркадагӣ боша хубтар аст. ман имрӯз надоштам, ба ҳамин хотир барои шом чипихтестам ош. моҳи раҷаб ҳаматонро муборак, ҳама рӯза дорем. худованди меҳрубон ибодатҳомона қабул кунад. ин ҳайҷа бисёр дӯстои азиз, мо дар иша пагам астова мекунем. ҳайҷаи аки виртуалиам боша биёи қатинем. худо меҳрубонай. ана баса нигоҳ кунед. аки ира мо ҳозир дар ош меандозем. нахуд каме худаш намак дорад, барои мен ҳозир намак намеандозам ва акнун ош меҷӯшад. азиз, зирбаки мо тайёр шуд. акнун бринҷро меандозем. аввал намак меандозем, мебинем намакашро, баъд бринҷ меандозем. азиз, ана хеле бринҷ гирифтам. бринҷи мисли бринҷе ки ҳумаша зода баромад, корейски мегуфтем, мо дар тоҷикистонам хеле гирифтам. бисёр бринҷи хуб аст. ҳозир мо ин бринҷро мешӯем. ман бринҷро об намеандозам пешакӣ. баъзеҳо мегиранд мемонанд дар даруни оби ширгар. мо ҳамихел мешӯему, меандозем бринҷро. обкаш мебошад дӯстои азиз, яъне обро 1.5 сантиметр неву 3 сантиметр об мерезем. кадбонҳои зебои мо акнун бринҷ меандозем. ин бисёр бринҷи обхӯр аст. бринҷро ман меандозам. бринҷи ки обро ҷабида гирифт, чӣ тавре гуфтам ба шумо, бринҷи обхӯр аст. ҷабида гирифт, баъд дам меандозам. салат тайёр мекунем. бачаам магазин рафт, барои помидор камтара. бо дидин чизе ки ёфтам, пиёз, болгариёи ба маззаи зард, бисёр ба мазза аст, редиска. ҳама ира алдраш мекунем, салати тоҷикӣ мекунем барои ош. кадбонҳои азиз, калон калон майда кардем, паёрапески. хоҳе ки салатон ба мазза шавад, уксус ним қошуқча ҳозир уксус меандозем. камакак намак, бисёр ба мазза мешада, ҳатман андозем. ана камакак уксус нотарсона андозем. тамом, камтар нест. ошам меша, мезанем. как раз баъди шом вақти рӯзакушоӣ меша. дӯстои азиз, то ош пухтана мо дневники бачаи мара бинем, чунки дар прямой эфир бисёр савол додед шумоҳо. нигоҳ кунед, и дневникша
наи баҳоҳоша ҳозир ман нишон метавонам шумода дар Германия ай ҳама баҳои паст 6.5, ай ҳама баҳои баланд 1. ҳозир ман шумода нишон метавонам. ина хеле чӣ мемонанд синфҳои 1. ина хеле смайликҳоро мекунам маълима диде. ай иҷо смайлики папугая нишон дода, значит ба чӣ ма 3 гирифта, пасттар гирифта, бояд 1 2 боша диде. ина хеле роҳи када маълимаш смайлико баҳо, яъне ки анам хеле роҳи мекунам дӯстои азиз. ҳамда гуфтам то ош пухтана фаҳмонам ки баҳои ай ҳама баланд дар Европа 1 мебошад. и бачаи ма я бора смайлики маймунча роҳи када буда, нафаҳмидам барои чӣ ҳозир нишонтон тиём. мумкин дарс дар хулиганӣ када. ина иҷа солдатик роиш кадиян диден. ай математика о инҷа 1 гирифта баҳо, анаи маълима фиристода математика сустай диде. анам хеле дар дневнико роҳӣ мекунанд. ҳозир бо оша нигоҳ мекунем. оши мо аллакай тайёр шуда истодааст. мо ина ҳозир дам меандозем. вақте ки дам андохтед бо корча шикоф кунед, зира андозед ва ба ҳамин дегро пушед. баъд аз 20 дақиқа 25 дақиқа оши мо мешавад. зира меандозем. ма зираро дӯст медорам. мумкин гӯя зира бисёр дохтед, ош бамаза мешавад. ҳамсоя мегӯянд бӯи зира тамоми подъезда гирифт. ана то дам медозем ошимона. азиз оши мо шуд. оши нахӯтӣ нигоҳ кунед. дидед? ба ҳар ҳол нахӯтӣ тар кардаги бошад бо хубтар аст. нигоҳ кунед. ҳозир ошро мекашем. достони азиз, оши нахӯтии мо шуд. хеле бомаза аст. бо салати тоҷикӣ кадаем. ака мазза када мехӯрем. биёед бо мо ош хӯред. саломат бошед.